ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд мошинои наву нав роӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо даванхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама сурат маълумот шад дар WhatsApp ё ки имои экран буда роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастаи мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон. ҳастай Opel Vectra, Opel Hatchback, Opel Astra-G ВАЗ 21015 ҳастай Toyota Corolla ва Toyota Camry ва дигар намуд мошинои советскӣ. обшум ҳар гуна мошина ҳаст ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкашто мекунем. курси имрӯза 141 сомонӣ навора сар мекунем. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания яка ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, обшим Калхозобод, Уяли, обшим 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, обшим ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорад ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка яка ёқуб компания боварӣ аст, мармо ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яки мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон ки ВАЗ 21015 мошинои молодёжни советскӣ. соли бароичаш 2001 сола ки сӯйфуриш газ бензин дорад, кор мекунад. объём моторош 1.5 литри простой экономный коробкаш механика. сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. 2001 сол газ бензин мотор 1.5 сайстани мошин мегӯяд созай. 4 та мегӯяд балони нав дорад, нав хадавои кардагӣ. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин хай обшим соз астае. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 18500 сомонӣ. боз муомила ва савдо мешавад. бисёр не камтар мегӯяд арзон мекунад. мошин мегӯяд дар дуруни шаҳр дагаштаг, яъне ки мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе да 18500 сомонӣ боз муомила мекунанд. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад ва хай балоншам нав аст, хадавои ҳамач астае. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафон астае ки 24 соат кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳои мегафон маълумотҳои пурраша гиред. харидори аниқ бошад мегӯяд савдо мекунед, марамат занг занед. шумо дамагарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки бошад марамат роӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ аз Москва. Opel Vectra астаи баъдрон ки соли бароишаш 1997 гуфтай соҳибуш. Opel Vectra 97 сол мегӯяд соҳибуш. хай бо маълумоти бештарша мегирем. сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аяк мошин аяк бародари тоҷики худ монад. мошин хай суръатҳое ки мақсад ки бисёр надорад, ду дона суръата ки ҳамирам бо болошта камтар баъд форида дигар суръат нагирифтам. мошин мегӯяд дар учётда мегӯяд қарор дорад дар Москва област, Рублёвский Горкида. мошин обшим соз аст, мақсад ки мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. хадавои балонои зимнӣ ва ҳамаш 100% мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. мошин дар учётае. нархи мошина мегӯяд 150 рубл аст. бо арзон мекунем ва рақамошон аст дута рақамҳои Россия. якумаш рақамҳои Россия ахираш 45 ва дуюмаш 96. WhatsApp-ам пайваст дорад. агар номерошро кор накард метавонед ки дар WhatsApp хатчон тамос гиред. одамоне ки харидори аниқ бошад мегӯяд конкретна муомила ва савдо дорад. боз такрор мекунем ки мошини баъдрон дар Московский област, Рублёвский Горкида. хоб хай WhatsApp-шон кор мекунад, марамат занг занем, савдо ва муомила дорад. мегзарем ба сеи мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочно Lexus RX Series. соли бароишаш 2005 солае ки сӯзишвориш газ бензин, мотор 3.3 литр, коробка автомат. сайстани мошини баъдрон беҳтарин. мошин мегӯяд срочно фурӯхта мешавад. 4 та ҳолати резина, ҳолати корӣ, 4 диска, ҳамаи мақсад ки комфортоша дорад. мошин ҳолаташ беҳтарин, фақат нашоти ҳуҷҷат ва танировка ягон
маълумот надодиам. Мошин мегӯяд дар дуруни шаҳрда гаштагиай. Срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бо савдо дорад ва мошини баъдон чӣ хеле ки гуфтум дар Душанбе. Рақамошо дар поини видео ҳастад. Шахсоне ки агар Lexus хар ки бошед нархаш арзон аст, бо ҳамира мегӯяд муомила мекунед, метавонед ки мошина аз пеш рафта бинед. лайкора фаромӯш накунед, гузоред ва аз кадом марка ки ба шумо лозим бошад мошин, яъне чӣ хеле ки мошин харидор ки бошед дар таги видео нависед. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Фақат лайкора фаромӯш накунед, гузоред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry D. соли барои 2008 солае ки 34 бензини холӣ, объём мотораш 2.4 литр, коробка автоматаи сайстари мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд мотор беҳтарин, коробка асос, хадавои кадагӣ, 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат, боқимонда маълумотша мегӯяд тариқи телефон. ҳолати балонашам хубай ва салон хай комфортош ҳастае. нархи мошин мегӯяд 92 000 ҳастае, бо арзон мекунед ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. мошин бадро неки ранги дубайский топсай бо хайхтон анихада гирен. мақсад мошин мегӯяд дар территорияи Душанбе лифт, пиф, кондитсионер, электропакет ҳамаи комфортош ҳастае. 92 000 сомонӣ, маълумотои пурра, тариқи телефоне ки омада аз пеш бинем мегӯяд ягон сум арзон мекунем. навора то охираш тамошо кунем бо мошинои арзон ва ҳархела ҳастае. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Corolla светои сафед, Toyota Corolla D. срочно. соли барои 2008 сол, 34 газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка автомат. мошин мегӯяд ҳолати корид ҳастае. мошин хай нарӯшка мегӯяд камтар кор дорад, дигар маҷбур мегӯяд 100%. мошин мегӯяд вагон нестае. саволҳои ҳархела натиен. мошин мегӯяд XL ай Дубай мегӯяд овардагӣ будем. мошин созае. нархша мегӯяд 64 та мегӯяд бисёр не камтар муомила мешавад ва нархи мошин 64 чӣ хеле гуфтум мошин дар шаҳри Бухтар ҳастае. мақсад камтар арзон мешавад, не ки мошин мегӯяд камтар нарӯшка кор дорад, ба ҳамин хотир арзон ҳастае. хай ҳолати балон салоншам хуб ҳастае. ҳаста рақамошон тисел бисёр арзон мекунад, мегӯяд беҳуда илтимос занг зад, фақат харидори аниқ. ин ҳамин рақамҳои тиселшона кадоме ки суми налич дорад маромад занг занад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra G. соли барои 1999 ҳастае ки 34 бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, раднои краска, номерои транзит, салон тоза, балон ҳолати корӣ. коробкашон мегӯяд 100%, ҳолати мошин мегӯяд хубае. нархи мошина мегӯяд 43 500 мегӯем, бо муомила дорад ва мошин дӯстон азиз дар территорияи Душанбе ҳастае. 43 500 савдо дорад. рақамошон мегафон. шахсоне ки агар харидор ки бошед бо занг занед, маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибашон гиред. шумо дам агарам хали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон маҳсулот, ягон гов-мол, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, реклама мекунем, мақсад ки кори шуморо осон мекунем. марамат метавонед ки сурат маълумотша рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс. соли барои 1994 ҳастае ки 34 дизеле, объём мотораш 2 литр, коробка механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дизеле, 4 диска, 4,8%. хай мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ дар мақсад соза мегӯяд, камбудиша нагуфтиянд. нархи мошина мегӯяд 30 000 мегӯяд. рақамошон ҳастае мегафон. шахсоне ки агар харидори аниқ бошанд, занг занед, электропакет ва барои дарош мебеланд. мошинча обшин сол ҳастае. 94 сол ҳастае. дӯстон азиз, яъне фаҳмида гирин. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Opel Astra F дар кузови хэтчбек. соли барои 1992 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахадӯй, раднои краска, газ бензин кор мекунад, мотораш мегӯяд звера, коробкаш соз, аккумуляторашам мегӯяд нав часпонда, балоншам ҳолати коридае ва 4 калпак. нархи мошин мегӯяд 17 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе. рақамҳо мегафоншон ҳастанд. шахсоне ки мехаред метавонед ки аз ҳамин мегафон маълумотои пурраша гирен. фақат ба хотири меҳнатои мо я лайкера фаромӯш накунед ва навора полисияш кунед. кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима ки мехарем, маромад нависед, мо пешкаштон мекунем.
мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi соли барои 1696 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. Абиё мотораш 6 литраи коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи бадр. Мошини қаймаш прайсояса ҳолати корида мега соҳибаш срочна фурӯхта мешавад. Нархи мошин мега 10500 сомонӣ аст. Боз муомилат дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. 10500 сомонӣ бисёр не ки камтар мегад арзон мекунем. ҳаста рақамошон мегафон шахсоне ки мехарем маълумот бештар маълумота аз рақамошон гирем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ навбатӣ ВАЗ 2107 мошинои советскӣ соли барои 1987 ҳастае ки 34 газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика 4 та баллон мегад 70%, мошин мегад антифри, техпаспорт мегад то моҳи феврала. 4 та баллоншам суд аст, яъне ки 70% антифри, техпаспорт то мақсад ки охири феврала мегад. Нархи мошин мегад 6000 сомонӣ аст, нархи ахирош дига арзон намешавад. Яъне 6000 сомонӣ нархи ахирош бадрон арзон намешавад. Мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуровда қарор дорад. ҳаста рақамошон аст, TCL кор мекунад. Шахсоне ки мегирем маълумот занг занен. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.